вақте дар оила чунин ихтилофҳо сар мезананд, чӣ гуна онро ҳаллу фасл мекунед? оё аз ӯҳдааш мебароед? ман кӯшиш мекунам ки баробар ба онҳо аҳамият диҳам, ёки баробар агар онҳо сарзаниш кардани бошанд, баробар сарзаниш кунам. вақте ки як дигареро сарзаниш мекунам, дарам аз дигар тараф садо мебарад ки ту фақат маро сарзаниш мекунӣ, тарифи вайро мегирӣ. лекин ман кӯшиш мекунам ки ҳар дуро баробар ҷанг кунам ва барои онҳо фаҳмонам ки ин аз ту хурд аст, ту аз ин калонтар ки ҳастӣ, ту метавонӣ ки аз баҳри ҳамин муноқишаи худ гузарӣ, зеро ки хурд аст, ҳоло бо дараҷаи ақли ту нарасидааст, бо ҳамин мефаҳмонам. лекин ҷое мешавад баъзан вақт ки муноқиша сар мезанад, гӯш накарданашон мумкин аст. наслҳои хурду бузург ба воя мерасанд. шароит, зиндагӣ ва ҳатто ҷаҳонбинии мардум дигаргун мешавад. вале мушкилоти ихтилофи назарҳо байни наслҳо ҳанӯз ҳам боқӣ мемонад. салом алайкум, бо шумо ҷамшеди маъруф, журналист, ҳаммуаллифи лоиҳаи Зира Медиа ва ин фасли навбатии подкасти Маро бишунав аст. ин фасли дуюми подкасти Маро бишунав аст ки роҷеъ ба масъалаи ҳамдигарфаҳмӣ миёни наслҳо бахшида шудааст. ҳамсӯҳбати имрӯзаи мо Вазира Абулфайзова, ки замоне дар Кӯдакистон ҳамчун мураббӣ кор кардааст, солҳои 2015-2016 дар муҳоҷират буд ва соли 2019 барои дӯхтани қороқ ва чакан соҳиби гранти раиси вилоят ҳам шудааст. ҳоло бо касби гулдӯзӣ машғул буда, дар баробари ҳамаи ин қаҳрамони мо дар шӯъбаи журналистикаи донишгоҳи давлатии Хуҷанд низ таҳсил дорад ва модари 5 фарзанд мебошад. салом алайкум Вазира. салом алайкум. аввал ки тарбияи 5 фарзанд бар ӯҳдаи шумост ва шавҳаратон ки дар кишвари Русия дар муҳоҷират қарор дорад, барои тарбияи онҳо то куҷо вақту шароит ва имкон пайдо мекунед? мушкил нест? албатта тарбияи фарзанд осон нест. мутаассифона дар замони имрӯзаи мо ҳамаи мардҳо ки аксарияти мардҳо ки дар муҳоҷират ҳастанд, тарбияи онҳо ба занҳо вобаста карда шудааст. ман низ ки модари 5 фарзанд ҳастам, то ҳадди имкон кӯшиш мекунам ки онҳоро бо роҳи рост ва бо тарзи услуби хос тарбия намоям ва намедонам то кадом андоза аз дараҷаи ин тарбия мебароям, вале кӯшиш ба харҷ медиҳам ки чӣ қадар ки бошад ба онҳо аз ҳама ҷиҳат аҳамияти ҷиддӣ диҳам. ҳарчанд вақти холигӣ барои ман кам аст, танҳо мо метавонем бегоҳ ҳангоми хӯроки шом бо ҳам муносибат карда аз ҳамон ҷо ҳам дар бораи тарбия, ҳам дар бораи мактаби онҳо аз ҳоли аҳволи якдигар хабардор шавем. зеро ман аз ҳар то бегоҳ дар хона ки нестам, танҳо бегоҳӣ мо бо ҳам сари хӯроки шом ҷамъ мешавем. яъне фақат дар сари хӯроки шом имкони суҳбат аст. ба ғайр аз ин бо рӯзҳои истироҳат метавонем ҳамакаса якҷоя ба ягон хонаи хештаворо ки ба ягон ҷои дигар равем, ё ки дар худи ҳамин хона метавонем бо ҳам муошират кунем, зеро онҳо вақте ки онҳо саҳари пагоҳи мактаб мераванд, баъд аз мактаб бо ба дарсҳои иловагӣ мераванд, барои шуғулҳои дӯстдоштаи худ мераванд. танҳо рӯзҳои истироҳат ва бегоҳӣ ман кӯшиш менамоям ки ҳадди аққал барои онҳо ягон панд, ягон ҳикояро ягон нақл кунам, агар ҳикояи тарбиявӣ бошад. вале кӯшиш менамоям ҳар чӣ қадар ки онҳоро барои худ тарбия намоям. хоб, тавре сухан ки дар бораи панду ҳикмат кардам, мехостам фаҳмам ки чанд духтар ва писар доред ва синни соли онҳо чанд аст? фарзанди калониам духтар ҳаст, дар синфи 10 мехонад, 16 сола. боқимонда писарҳо ҳастанд дар синфи 9, синфи 6 ва синфи 4 ва аз ҳама хурдӣ ба Кӯдакистон мераванд. хеле хуб. хуб, Зира, то чӣ андоза байни шумо ва фарзандони шумо ҳамдигарфаҳмӣ ҷой дорад? рости гап, ҳамдигарфаҳмӣ аз худи модар вобаста мегирад. чӣ қадаре ки ба онҳо муносибат кунӣ, онҳо ба ту бо ҳамин муносибат албатта ҷавоб мегӯянд. вақте ки онҳо боре нашудааст ки онҳо гапи маро гӯш накарда бошанд ё ки барои ягон сухани маро рад карда муноқиша карда бошанд, зеро ман худам низ чунин тарбия гирифтам ки вақте ки волидайн сухан мекарданд, ман албатта ба гапи онҳо гӯш мекардам
ва имрӯз то ҳоле надидам ки онҳо саркашӣ карда бошанд ё барои ягон кори хонаро фармон дода бошанд, муноқиша карда бошанд. Ва фикр мекунам ки онҳо оромтабиат ҳастанд. Албатта писарбачаҳо шух мешаванд, ҳаст ҷоҳое ки онҳо шӯхӣ мекунанд, чӣ мекунанд, вале муноқиша байни мо нест. хуб пас оё ҳастанд ҳолатҳое ки байни фарзандони шумо ихтилофот сар занад? бале, албатта ман фикр мекунам ки дар ҳама оила ҳаст, чунки мони худ дар оилаи худмон 5 фарзанд будем, бо ҳам муноқиша мекардем, вале боз чӣ хеле мекунем, гӯшти нохун ки ҳаст, боз бо ҳам ки пайваст ки ҳастем, боз суҳбати худро идома медодем. Онҳо низ байни худ муноқиша мекунанд, лекин он қадар ба муноқишае ки гӯем ки ба дараҷаҳош бурад, ба он дараҷаи баланд нест, лекин мешавад ки барои як қалами худ ё дафтари худ онҳо муноқиша мекунанд. хуб вақте дар оила чунин ихтилофҳо сар мезананд, чӣ гуна онро ҳаллу фасл мекунед? оё аз ӯҳдааш мебароед? ман кӯшиш мекунам ки баробар ба онҳо аҳамият диҳам, ё ки баробар агар онҳо сарзаниш кардани бошанд, баробар сарзаниш кунам. Вақте ки якдигареро сарзаниш мекунам, дарам аз дигар тараф садо мебарад ки ту фақат маро сарзаниш мекунӣ, тарифи вайро мегирӣ. Лекин ман кӯшиш мекунам ки ҳардуро баробар ҷанг кунам ва барои онҳо фаҳмонам ки ин аз ту хурд аст, ту аз ин калонтар ки ҳастӣ, ту метавонӣ ки аз баҳри ҳамин муноқишаи худ гузарӣ, зеро ки хурд аст, ҳоло бо дараҷаи ақли ту нарасидааст, бо ҳамин мефаҳмонам. Лекин ҷое мешавад баъзан вақт ки муноқиша сар мезанад, гӯш накарданашонам мумкин аст. Лекин бори нашудааст ки гӯям ки муноқишаи калон шуда бошад ё ки байни якдигар ҷангу ҷанҷоли сахт шуда бошад. шумо ки гуфтед писар ва духтар доред, ба назари шумо дар тарбияи духтару писар ягон фарқият ҷой дорад? бале, духтарон аслан оромтабиат мешаванд, онҳо ба гапи модари худ гӯш мекунанд. Назар ба писарон, онҳо инқадар гӯш шухтабиат нестанд. писар албатта ҳама медонанд ки беҳад шух аст, онҳо вай эне ки онҳо бисёр аст нисбат ба духтарон. ва дар муноқиша албатта писарон чӣ ҳастанд? яъне чӣ гуна ҳал мекунед? яъне тарбия ба онҳо чӣ гуна ҳаст? яъне аз баси ки фарқ мекунед, яке гуфтед оромтабиат, яке масалан шухтабиат. муносибати шумо дар мисоли тарбия чӣ гуна аст ба онҳо? духтари ман ки оромтабиат ҳаст, онқадар бо додарони худ муноқиша намекунад, танҳо бо китобхонии худ, дарсхонаи худ ки машғул мешавад. вале писарон ки шух ҳастанд, бо онҳо ҷиддитар муносибат мекунад, зеро онҳо байни худ духтар ки як то ки ҳаст, танҳо дар олами ҳаёти худ ворид гаштааст. инҳо 4 нафар ки ҳастанд, бо ҳам муноқиша мекунанд, ҷангу ҷанҷол чӣ мекунанд, албатта бо инҳо ҷиддитар меқабанд. кадоме аз мушкилиҳо дар бештари маврид сабаби ихтилофҳо дар оила мешаванд ба назари шумо? яъне шумо ки мо медонем ки дар баробари он ки масалан як зане ҳасти соҳиби 5 фарзанд, аз ҷумла масалан бо гулдӯзӣ машғул ҳастед, хоб бо ин ё он масалан гӯем ки нафарон рафтуомад доред бо хишу ақрабон, онҳо ки муносибат мекунед ва дар таълиму тарбияи фарзанд низ бохабар ҳастед аз дигарон низ, яъне онҳо чӣ гуна тарбия. ман аз таҷрибаи худатон пеш ҳастам ва дар баробари он ки бо дигар ҳамсину соли худатон ки равоҳо муносибат доред, хешу ақрабон, яъне ин чӣ аст? масалан кадом мушкилиҳо имрӯз бештар ба назари шумо дар оила рух медиҳад, дар мисоли он ки байни фарзанд ва падару модар? мушкилоти имрӯза ба назари ман аз муҳоҷирати меҳнатӣ аст ки аксари мардҳо дар муҳоҷират ҳастанд ва аз ҳамин сабаб оилаҳо номукаммал мебошанд. ҳамин баъз ҳамин номукаммал будани оилаҳо сабаби барои дуруст тарбия наёфтани кӯдакон мегардад. сиёсати падар дар оила, ман фикр мекунам ҳузури падар дар оила хеле муҳим аст, зеро мо фарзандон падару модари худро хоҳ нахоҳ барои худ идеал меҳисобем, барои духтарон модар ва барои писарон падари худ. вақте ки дар оила ҳузури падар бошад, албатта бо сиёсати он тарбия дигар хеле роҳ меёбад ба фикри ман. вале мутаассифона имрӯз ки тарбия танҳо ба дӯши занҳо аст, аз ҳамин сабаб барои фарзандон як қувваи гӯем нерӯи падарӣ намерасад. чӣ хеле ки мегӯянд ки падару модар болу қанот аст, албатта бо як қанот парвоз карда намешавад. вақте ки падару модар дар оила вуҷуд дорад, оила мукаммал ки шуд, албатта тарбия барои рост меравад.
خب سخن که درباره خود پدر که رفت پرسیدنی هستم که من در اویله شما نقش پدر تا کجا مهم است، تا کجا یعنی نقش پدر رو دیدن ممکن است در اویله در تربیت فرزند شما؟ آیا دیده می شود، احساس می شود؟ در اویله ما نقش پدر از حساب تامین نمودن اقتصادیات فقط برای مانده است و فرزندان با واسطه تلفن پدر خود رو میشناسند. هر قدر که آنها وقتی که پدرشان به مهاجرت رفت خردسال بودن، آنها پدر خود رو میشناسند، میدونن، ولی بودن آن رو حس نمیکنن. تنها با واسطه تلفن با آنها صحبت میکنن. جایی میشود که آنها بین خود مناقشه میکنن. من در اون وقت میتوانم به پدر آنها زنگ زنم و از این رفتار آنها آگاه نمایم. هرچند که او آگاه کند هم آنها میدونن که همون شخص در اینجا نیست. هرچند در صحبت تلفنی گپ رو گوش میکنم، هم خوب میگن، لیکن معلومه خودم حس میکنم که آنها میفهمن که همون شخص در اینجا حضور ندارد. تنها با واسطه تلفن. یک لحظه میگن تا گوشی رو قطع کنم. بعد من فکر میکنم که اگر که خیر شد من باید فکر کنم که آنها رو با یگان راهی نباشد و یک راهی راست رو باید تربیت نمایم. خب وزیر، این همه اختلاف ها رو شخصا خود شما در چی میبینید و آیا راهی حل وجود دارد؟ شاید از سبب نارسایی در زندگی باشد که اکثریت مردم در مهاجرت میروند. اگر زندگی از همه شرایط ها مهیا شد، البته پدر و مادر فرزندان خود را گذاشته به مهاجرت نمیروند. اصلا شخصانی که هم زن و شوهر هر دو میروند و تربیت فرزندان آنها با بابای بیبی و با خویشاوندان آنها میمونند. ما از همین نارسایی زندگی و شرایط گوییم مجبور می‌سازد که آنها ترک عائله خود کنند، ترک وطن خود کنند و به مهاجرت روند. متاسفانه امروزها در نظر ما این خیلی عائله بسیار به چشم میرسد و فرزندان دشوارتر بریز به چشم بسیار میرسد. شاید نارسایی همین شرایط نبودن شرایط باشد. حالا فکر میکنید که اگر حضور پدر در همین جا باشد اختلاف ها در عائله بین پدر و مادر کم میشود؟ بله، من خود از همین حیات خود مقایسه میکنم. وقتی که پدرم بر یگانجا سفر میکردم، ما مادر خود رو گوش نمیکردیم. بعد مادرم میگفتن که ها این پدرش باشد در خونه نقص بوده است. زیرا ما از پدر خود میترسیم، زیرا پدرم خیلی آدم سیاستمدار بوده. ما اقلا یگان سخنی بیهوده هم نمیگفتیم. و من فکر میکنم که البته بودن پدر در عائله مهم است، خصوصا برای پسر بچه‌ها. برای دختران نیز البته ضرور است، لیکن وقتی که من در اون وقت حس کردم بودن پدر در حیات مهم است. اون وقت حس کردم که پدر خود رو از دست دادم. من اون وقت حس کردم که قناعت‌های من شکسته است و فکر میکنم که امروز اکثریت مردها که نیستن، یعنی فرزندان ما قناعت شکسته هستند. زیرا پدر قوت دل هست برای هر یک نفر. تشکر زیاد وزیره برای حضور و سوالایی که ما برای شما ارائه کردیم و با جوابهای خیلی پرمحتوا. دوستان عزیز، این نشر نوبتی فصل دوم پادکست مرا بشنو بود که از جانب ژورنالیستان زیر مدیا آماده می شود. در نشرهای من بعد نیز ما آید به مشکلات نسل ها خواهیم گفت و با متخصصان ساحات گوناگون برای دریافت راه حل این مشکلی ها صحبت خواهیم کرد. فراموش نکنید که هر هفته روزهای پنجشنبه پادکست ما در پلتفرم های زیر مدیا در فیسبوک و اینستاگرام و تلگرام و یوتیوب نشر و پهن می شود. ما انتظار و فکر و عقیده شماییم تا نشر دیگر. خداحافظ.